ассалому алайкум ба кулли мардуме ки видеоҳои моро тамошо мекунанд. имрӯз шанбе идбозори ноҳияи Файзобод деҳаи Мискинобод иди Саиди Фитр ба ҳар як шумо муборак бошад бародаро. навори беҳтарин шидагаи тамошо кунед, лайкоро фаромӯш накунед. дастгириҳои шумо пешравии мо бародаро. боқи сарбаланди хонаобод баро сеткаи фурӯшии сиёмка мекунед, тамошо кунед. дар ҳамин дуруи бозор, дар ҳамин бозори Мискинобод сехи сетка кунияй кадом намуд размере ки буфоратун ҳастай бародаро. мие заказ мекунем акада иба нархнавошун чансмияй ай кадом размереш нархнаво акайна 4x4 ай сими якним 140 сом 140 5x5 ҳастай сими диққати 170 сом 8x8 ҳастай сими диққати 130 сом яде бародаро. бо чӣ размере буфорашун амрӯз чӣ размере ба кадом сими буфорашун заказ мекунад. е заказ мекунӣ чӣ хеле буфорад ҳам хеле ҳастай. баъд ҳами чишам станок ҳами сеткарам дорам фурӯши яке ки дар кор шид ҳамҷа меёви бародаро. ҳама намуди чия ина чиёрам доран таҳдегиҳо ина меёи заказ мекунӣ чизе буфорад заказ мекунӣ мекунад дар дарвоза ҳама намуд сехайда ҳами сехи ҳоҷи толибай мие заказ мекунӣ либоиш худохоҳ мешавад. ина таҳдегиҳо чандия 150 то 400 заказ мекунӣ бо маъқули дили мекунам размер. ина сех бародаро. ина станоки симбурори ина мия ина сеткаози бофтестаишнака коркеста я тамошош кунӣ бародаро. кадом размере ки бошам ё гав мезанӣ мекунӣ. ина гло бародаро чӣ намуд гиле дар кор мешавад барои баляска, барои решотка пешои хона, барои любой чӣ ҳамин глора заказ мекунем мекунам метавонам яко барои чӣ намуд пешои леснисава ҳама чӣ хеле ки маъқул боша пеши хоната решотка мекунӣ гил чӣ хеле дар корта меои заказ мекунӣ ҳамаша мекунам метавонам. ина каравотои беҳтарин каравотои бо сифати аъло бародаро мие заказ мекунӣ кадом размере ки дар кортуна чӣ хел мисол чизаш глош маъқултуна хе мекунанд метавон чансми яё каравто ай 2000 то 3500 мешавад завис ай размери материалшай чӣ хел тавси оҳана танакиш то материал ба қувват қати қимат мешавад бо гил коридорол дурунда ҳаста аз нишон мекунад. ина бародаро тамошо кунӣ чӣ хеле буфорад ҳамохе меои заказ мекунӣ. ина изи каравотиш ина корш рафтеста заказ кардагиан тамошо кунӣ. ина ки меои заказ мекунӣ чӣ намуде дар кортунаи дар ҳамаш. ина шкаф барои кухнӣ бародаро зина дидӣ мегум кӯлабои чӣ заказ мекунӣ мекунам метавонам. ина болош ина дарош ба мақсад ягон оҳаниш шишаш мезанида даи хурӯш мекунӣ мешавад. тасологи зур дрози фасон 3200 мега айхиди чанди 4200 мега ин ҳардра солу ғана арди ёрам ҳарҷи ёрам солу ғана чапшака 1000 мега ака ина 2000 акам харидаиш мода ая савдо яъни гина 2000 хариданша бупурсин бузор чанди ака бузор якними 1000 намешава ака чандиш кад бузор 1000 сади кадам такво шухошум зурун барои сирка кунӣ 1200 сум моли амринашон и бара чанд сум бара часо ина барара 2 сум мега акам у бузор 1200 китаб ве бизнес ай ам хела бара дора бебара
Bu da. Bığız divnîm ha? Voşi. Voşam divnîm. Baradoro çand ya? Divnîmî. Baro divnîm ha? İna barakoşun. İna divnîm azori. Na azodiyan ina. Bozori çıkar? Çandi. Bu sesadi ka bozor. İna takara aka 3200 mega bozor çıkar. Har çıkar. Dısımı 2000 çıkar yani. Ya ana ya sırık bara koy şuru. Барои дашти марзо аём бачаҳои дашти марзо тамошо кунед чанди гуфтишон тара якними ина форату номро якара мебунем ина занг бизанем мепирсе бара мара ина бародаро занг бизанед барако ҳама нараём нармуда аралаш бия ина шаби се калон ардаш муда номро 909 номро 94 81 71 занг бизани бародаро ина бара чакора яки маъқул кунаш о номро яка ина тами дашти марзоай занг бизани баракои шу арнам барача и биз шанс мебиз Bu xaridagi ya. Chansın fruxteş. İra xaridan ovardan ham gamunda. Ha, nemedin ya chansın. Yoş çandı yani baro. Yo ine hase devni mazori ine yo şunu zardora seyi gütezim. Zardor. Kara 4300 میگم bu muamelat. Sirkar xumoloy gijan yo. Oloy nurobo. Ay nurobot, bachhoy nurobot ina tamosho kune. Sirkay behtarin. Bozor chans mishkad sirkar. Bozor sevaha. 3800 mishkad ay bozor sirkay xushru fasonik. Babara chans may? I barador bar qayni gusman qay barash 3000. 3000 babara ha. Soz kharobtara kay khaybo. Soz na. Kira kay güç gapa. Chans may hoji? Chorshka nadod ya? Çan kilo makina? چند کیلومتر اینا؟ Ha. 40 بولو دار. 40 bolo. İnay kasobay mefahmad ay. 40 bolo farbi yani ki zora. Bozor çan kaksi hoji? 4000 ka nadod ya. دوازده هزار شگه اینا بزرگ شانس میشه بزرگ نیم کده نهانی تام کردن نگه 10 تا برا کده استانا او اینا کده استان خیلی روز شنبه که عید بزرگ کم ای مولگو تماشا کنید که شروع سیون کم میکنیم اینا بخچره 13000 گه خیلی شروع بزرگ شانس میشه ها نهانی دهنی میشه بزرگ نه خیلی شروع بخیزایم 18000 شگود بزرگ چند که شونده چندم گوسالش باشه چهارم گوسالش بده بیستانوشم شروعه گوی شروع گوی کلام من بزرگ چک شد شروع دور سیون کنم میکنید چون بزرگی مولگو بسیار باشه نمیشه مدت 6 نیم میگه این را بزرگ چند سن کرد 5 نیم کرده بزرگ غنجینک موده تایلوق چه این را 8 نیم از اوریگه موده اینا موده اگده 78 کرده استایی بزرگ فربی اینه که فربی یک شروع بید بزرگ چکا؟ 89 کرده هم غنجین سیمنتال هایم نو بو میدونسته غنجین های چانسی میشه نگو؟ چندی هم؟ 8 بزرگ چندیشون که ایسته؟ بزرگ 8 بزرگ 8 که ایسته فربی نکیم ها؟ نجنه شروع فربی